31 сол муқаддам миллати кӯҳанфарҳангу кӯҳанбунёди тоҷик ба дастоварди хеле бузург ва муқаддас истиқлоли давлатӣ ноил гардид ки ин тантанаи адолати таърихӣ ва бо силсилаи давлатдориҳои ҳазорсолаи ниёгонамон пайвастани оини давлатдории худро бо каломи ифтихору сарфарозӣ истиқбол менамоянд. Аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ 31 сол сипарӣ гардид. Бо шарофати ваҳдати миллӣ ва саҳми фарзанди фарзонаи миллат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миллати тоҷик комёб ва акнун ба давлатдории навини хеш оғоз бахшида буд. ҷашни 31 солагии истиқлоли давлатиро дар ноҳияи Муъминобод кормандони ташкилоту муассисаҳо бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо баргузории роҳпаймоии идона истиқбол намуданд ки дар ин тадбир дар қатори мардон бонувон бо азбар намудани либоси миллӣ аз ҷумла чакану атлас бори дигар фарҳангу маданияти кӯҳандоштаи миллати тоҷикро муаррифӣ намуданд. Дар қисмати тантанавии ин ҷашни бошукӯҳ роҳбарияти ноҳия кулли иштирокдоронро ба солгарди рӯзи истиқлоли давлатӣ таҳният гуфта таъкид доштанд ки истиқлоли давлатӣ дастоварди муҳимтарини миллати тоҷик буда ба сокинони кишвар ҷиҳати бунёди давлатӣ воқеан ҳам демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона заминаи мусоид дошта кафолати сиёсӣ ва пиёдагардонидани ормонҳои миллӣ, рушду нумӯи ҳамаҷонибаи иқтисоду фарҳанг, илму маориф буда ба сокинон барои зиндагонии воқеан ҳам шоиста шароит фароҳам овард. Гуфта шуд ки давоми 31 соли истиқлоли давлатӣ мардуми шарафманди тоҷик бо роҳбарии шахсияти созандаву бунёдкор пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо вуҷуди мушкилоту монеаҳо давлати соҳибихтиёри хешро гузошта ба корҳои ободонӣ, созандагӣ, бунёдкорӣ таҳкурсии мустаҳкам гузошта шуд. Дар ин давра рушди соҳаҳо таъмин гардида корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар ҳама гӯшаи ватан авҷи тоза гирифта Тоҷикистон соҳиби муқаддасоти миллӣ аз ҷумла нишон ва парчам гардид. Бо дастгирӣ ва сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар зарфи 31 соли соҳиби истиқлолӣ дар ноҳияи Муъминобод низ корҳои созандагиву бунёдкорӣ авҷ гирифта сол биноҳои гуногун соҳа бунёд, симои марказ ва деҳот куллан тағйир ёфта рушди соҳаҳо таъмин гардид. Сохтумони қасри фарҳанг, варзишгоҳи марказӣ, иншоотҳои нави соҳаи маориф, тандурустӣ, варзиш аз ҷумлаи чунин ободкориҳо буда бо дастгирии роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардиданд. Дар дораи истиқбол аз ҷашни 31 солагии истиқлоли давлатӣ ҷиҳати рушди соҳаи саноат ва ба таълим фаро гирифтани кӯдакон, дастрасии аҳолӣ ба кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, корхонаҳои саноатӣ бунёд ва муассисаҳои таълимиву тиббӣ сохта ба истифода дода шуданд. тибқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Муъминобод бахшида ба ҷашни 35 солагии истиқлоли давлатӣ 200 адад иншоот ба нақша гирифта шуда айни ҳол дар 28 иншооти гуногун корҳои сохтумонӣ оғоз гардидааст. Маврид ба зикр аст ки сокинони ноҳияи Муъминобод ҷонибдори сиёсати имрӯзаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда имрӯзҳо ҳамчун ватандӯст дар корҳои ободониву созандагӣ самгузорӣ карда тариқи ҳашарҳои дастаҷамона мушкилоти ҷойдоштаро бартараф намуда роҳҳои маҳаллиро таъмир, кӯчаҳоро чароғон ва иншооти тандурустӣ бунёд менамоянд. Ҳама ин ободкориҳо гувоҳ аз он аст ки сокинони ин гӯшаи ватан низ дар ободониву шукуфоӣ аз пешрафти соҳаҳои мухталиф саҳми арзанда мегузорад. Дар ин тадбир беҳтарин ҳунармандону санъаткорон иштирок ва бо барномаи рангини хешки ифодагари истиқлол, Тоҷикистон, ватан ва сулҳу суботи осоиштаи кишвар буд, хотири иштирокдоронро болида намуданд.